Ҳами мехостам, ки ҳами ҳаминҷа мегуфтед, ки зан чӣ қадар ҳақ доштан дар болои шавҳар доштани худашро, мисол, равшантар карда мегуфтед, барое ки бисёр мардҳоро мебинем, ки мақсад заношонро бисёр азоб метаҳанд, ноҷо ба ҳар як чизи ночиз. Мақсад ҳамира, мақсад ҳамоно ҳатто шуморо гӯш мекунанд. Хоҳиш мекунам. Бародаро, касе ки занаша азоб медиҳад, наздиктарин одамоша, баъд оно аз тарафи дигар ҷо зулм карда мешавад. Шумо агар зулм кунед, ҳамин занам агар ганда бошадам, зулм кардан мумкин нест. Агар ганда бошад, инкиди зиндагӣ карда намешудагӣ бошад, ба нағзӣ талоқша дода, ҷудо шудан дар кор, лекин зулм кардан дар кор. 2 сол занакати ягон бор во нахӯрдааст, 2 сол як тин пулам нафиристонад, бо фарзандам дорад ҳамин занак. Ин шикоятҳои занҳо бисёри бад аст. Шумо фикр мекунед, ки ҳамин занҳое ки ба ҳеҷ ҷо шикоят карда наметавонанд, баъд масалан бародарои зан ё падари зан ғолибан ҳамин домод кати ҷанг накунем гуфта, худошуна гӯшошуна карӣ меандозанд, Аллоҳ инсоф тиҳад мегӯянд. Шумо вақте ки ба зани бечорае, ки ба ҳеҷ ҷо садо баланд карда наметавонад, ҳамина зулм мекунад, ба Аллоҳ таоло шумо ҳамхел мекунад, ки дар назди дигар одамҳои бешарафу беномус забонкӯта мешиду дар назди онҳо аз боли онҳо зулм карда мешид. Чӣ фоида? Ин зан ба ҳар ҳол як зане ҳаст, ки ба шумо хидмат кардагӣ ҳаст, шояд модари фарзандотон аст, шояд масалан шуморо аз ҳаром нигоҳ дошт. ولا تنسوا الفضل بينكم. Некиҳое ки байнотон шуд, уно фаромӯш накунед. Одам бо як одам як маротиба агар шишта дар сари дастурхон як чой хӯрда бошад, бояд ҳамин қадри ҳамин неъмата ба ҷо биёрад. Баъд зулм мекунедон, баъд бо мегӯедон, ки дар болои мо золим ҳоким аст. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки كذلك نولي بعض الظالمين بعضا. Мо золимҳоро бо золимҳо мезанем. Бори як золимча ва як золими калонтара метиҳад, боли золими калонтар ба золими калонтара медиҳад, боли он золима бо як золими зарду сарзарда метиҳад, боли унашу бо яки дига сарсиёша метиҳад. Бинобар ин касе зулм мекунад, зулм карда мешавад. Бинобар ин ба ин занҳои бечораю ба ин кӯдакҳо зулм накунед, ки ҳатман дар ҳамин дунё ҷазотона мебинед. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. Барои як одама гуноҳаш бас кифоятӣ мекунад, ин ки аҳлу оилаша зоеъ кунад. Оное ки ҳаққи онҳо бар зиммаи ин аст, ҳамон ҳаққҳои адо накунад. Шумо як хонатона агар ҳаққиша адо карда натонед, агар шумо роҳбар шавед, ҳаққи мардума чӣ хел адо мекунед? Шумо ҳаққи чор панҷ кас ё ҳаққи як зана адо карда наметонед. Ин шикояте ки мардум, занҳо аз болои шавҳарҳошон кардиянд, бениҳоят бисёр аст. Бинобар ин, бародаро, тарсетон аз Аллоҳ таоло. Аз азоби Аллоҳ, аз азоби дӯзах натарсед, аз азоби дунё тарсед. Суннати ҳаёти дунё ҳамин, ки дар ҳамин дунё ҳам азоб дода мешавад, касе зулм мекунад. Чо мекунед зулм карда? 2 сол наход занака одам як пул нафиристонад, як бор во нахӯрад. Бале. Ва то вай миннат мекунад, ки мисол ман барои ту шида кор мекунам, тура мехӯронам, мисол кӯдакҳои тура мехӯронам, барои ту хона мехарам гуфта. Вазифа охир. Вазифаи мард таъмини аҳлу оила шавад. Бале, вазифаи зан ва фарзандо шукрона кардан. Ҳамин пуле ки падар овард, шавҳар овард, вай бояд сарфакорона истифода карда, зоеъ накарда, аз ҳисоби падар гуноҳ накарда, ҳар як неъмат, ҳар як пуле ки доред, ҳар як телефоне ки доред, ино амонат аст, рӯзи қиёмат пурсида мешавад. Зану фарзандоам бояд ҳаққи падарро риоя кунанд, падарам бояд вазифаашо иҷро кунад, лекин асосии вазифаи падар ин хӯронидану пӯшондани, асосиш ин таълиму тарбия ҳаст. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: ҳамаи шумо роҳбар ҳастед ва ҳамаи шумо аз зери дастонатон рӯзи қиёмат пурсида мешед, масъул ҳастед. Занакам аз ҳамон хонашу аз фарзандош рӯзи қиёмат пурсида мешавад. Мардак аз болои ҳам занаш, ҳам фарзандош пурсида мешавад. Ҳама масъулият дорад. Ва аъти кулла зи ҳаққин ҳаққаҳу. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ҳар як соҳиби ҳақро ҳаққашро адо кун. Бале. Саломат бошед, устод.